لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكو. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا ассалому алайкум дӯстон, умедворам ки хуб ҳастед. дар канали мо меҳмонои нав ворид шуданд. хуш омадем ба канали мо. хостам видеоро аз заминҷо шурӯъ кунам. ин чизҳоеро ки мебинед, ин ҳамаш падарка аст. ман аз фирмаи Фаберлик бур кардам. инҳоро ҳамашро паймайя равон кардам. бисёриҳо медонанд ки ман дар фирмаи Фаберлик кор мекунам. дар он бози гузаронда капаймая барои 50 балҳо 100 балҳо номи ман дар он ҷо баромад. гуфтаниам раҳмати калома паймая падаркоро имрӯз равон кардан, расидан. паймая гуфтанд ки фарқ надорад ба Тоҷикистон Москва аст, ба куҷое ки хоҳӣ равон мекунам. ман хостам ба Тоҷикистон равон кунам, ба урчаҷоном ҳадия миксер тухиёт то ҳамаш аз номи паймая буд. ба хонаи мо равон кард. раҳмати калон як бори дигар. ва онҳое ки мехоҳанд дар фирмаи Фаберлик кор кардан, метавонед шуморам кол кунед. зиндагии худро каме ҳам бошад, метавонед пеш баред. зарар надорад барои ки бисёриё блогиро кор мекунанд. камам бошад, аммо фоидааш аст. ман пеш аз ин видео монда будам, ба ман саволҳо бисёр шуд, комментариҳо бисёр нависондам. хостам дар он саволҳои онҳо ҷавоб гардонам. инҷа як хоҳаракай додаракай нависондагие ки амашай нахом хеле кунем шумо мусулмонон хоҳар аст, додар аст. гуфтаниам ки ман аз рӯи ҳавову ҳавас ин корро накардам. ман закс кардам. ман шавҳаролӣ накардам бо марди рӯст. ман танҳо барои гражданство закс кардам. вақте ки комментария менависонем, пеш аз нависондан фикр карда баъд нависонем. ҷавоб савол додани япашка ки чӣ сабаб шуд ки шавҳартон закс накардану шумо кардем? апаҷон, ман чанд бор ба шавҳарам мулоқот кардам барои документ. намедонам аз чӣ сабаб бошад накардам. барои ҳавай ман худам хостам закс кунам, аз қафои документом шавам. ман через посредник ин корро кардам. вай посредник гуфт через закс мекунем, боки надорад, боз метавонад ки мисол ай закс ҷудо кунад. намедонам чанд команда закси он мард меистад, не ки баъд ҷудо мекунем. ай закс документом полники гирифтам, ай закс ҷудо мекунем. ҷавоб савол ҳаст ки ба пул закс кардем ё барои зиндагӣ кардан? мама савол додааст ки барои граждан шудан закс кардем. хостам Мадина хоҳарака ҷавоб диҳам ки ман барои гражданство закс кардам. ман пул дода ира мисол закс кардам. документи ман 380,000 русӣ додам. барои гражданство получат кардам, барои документ даводал кардан. пеш аз ин гуфтам ки ман короям через посредникай 380,000 русӣ қатӣ. барои мама гуфтаниам ки ҳо ман барои гражданство гирифтан закс кардам. иҷа савол додиам ки ман шавҳар дорам ё не. ман шавҳар дорам. шавҳар надорам? шавҳар дорам. ман тоқа закс кардам, гуфтам ко барои гражданство получат кардам. раҳмати калон дӯстон, умедворам то охири видео бо мо будед. дастгириро фаромӯш намекунед. аз онҳое ки ба ман суханҳои хуб нависонданд, раҳмати калон аз ҳар яки шумо. ба онҳое ки суханҳои бад нависонданд миннат дорам, ки вақти худро дариғ надоштену нависондем. аз ҳар яки шумо ман миннат дорам. раҳмати калон. то видеои дигар дар паноҳи худо бошед дӯстон.
جوان